Биё, ҳазрат, даста бигирам. Қаза, Шавкат, инҷа биё. Акай Канон, чӣ хел шумо? Чанд вақт шуд дар маҳаллаи мо набуде. Чӣ баку, хуш омадед. Э, дар вақташ омадӣ. Намук, илм чунон пеш рафтааст, ки духтурон одами зиндаро мурда мекунанд. Ман духтур? Чӣ баку, ман нафаҳмидум. Ягон хизмат кунам, ака? Хар бар ин хизмат мекунӣ, хар бар ин хизмат мекунӣ. Чӣ баку? Эй Шавкатбой, ҳамин ки туро кушам, асабам ором мешавад. Куш, куш, маро мекушӣ? Чӣ баку, ин куштан боз аз куҷо баромад, акаҷонам? Шумо шӯхӣ кардесен, акаҷонам. Чӣ баку? Чӣ хел шӯхӣ, аҳмақ? Ту дар ин дунё зиёдатӣ ҳастӣ. Ман туро бо дастони худам мекушам. Акаҷон, аз дасти шумо бар ин одами бо обрӯ мурдан шарафу ифтихор аст, лекин маро мекушед, чӣ баку? Эй бача, ту бо ман чӣ кор карда метавонӣ? Ту кистӣ, ки бо ман ягон кор мекунӣ? Ту ба Калтакелос дӯсти наздик набудӣ, а? Бале, будам. О, онро кушта натавонистам. О, ақаллан туро кушам, о, роҳат кунам. Ай, акаҷон, одами мурдаро куҷояшро мекушӣ охир? Мурда рафт, аммо зараре ки ба ман расонд, ҳоло он дар ёдам аст, аҳмақ. Ака, қасам мехӯрам, ки Калтакелас гуфтани дӯст надорам ман. Ӯ барвақт вафот кард. Ман танҳо як дӯст дорам, ӯ ҳам Домулозиё аст. Медонӣ, Домулозиё маро бисёр дӯст медорад. Ту ҳам Домулозиёро бисёр дӯст медорӣ. Бояд маро ҳам дӯст дорӣ, бародар. Даматро гир, хомӯш шав. Намак, инро гиред, дар бари Калтакелос гур кунед, то дар охират ҳам ҷудо нашавад. Кани рога, рога. Як дақиқа, ба куҷо мебаред? Э, маро сарде, акай Канон. Ба худо, ки манам ҳамин рӯз пеш то омадани будам, медонӣ? Ҳамин? О, ака. Чуба? Охир, акаҷон, ман дасти чулоқи шуморо дида ғамгин мешавам. Охир ба акай Канонҷонам ин ҳолатҳо намезебад. Мехоҳед, ака, дастатон шифо ёбад? Намехоҳам, магар он қадар мехоҳам, ки Шавкат. Ба худо, ака, ман ҳоли туро бисёр мефаҳмам. Ана он Домулозиё ҳаст ку? Хайр. Ӯ дам дорад, ака. Хонда пуф мекунад, бемор шифо меёбад. Бешӯхӣ мегӯӣ? Ба худо, ака, як одам пешоб карда наметавонист, хондаш, ранги фонтан шид. Ба худо? Бале, ака, ӯ ин корро мекунад, аммо ӯ намоишро он қадар дӯст намедорад. Шояд ягон сабаб дошта бошад, ман намедонам. Рости гап, маро танбеҳ дода гуфт, ки ба ҳеҷ кас нагӯям. Аммо ман ин ҳоли туро дида нагӯям, виҷдонам роҳат намекунад, акаҷон. Ту рост мегӯӣ? Ака, мардак, бори ягон кас то ҳамин рӯз дурӯғ гуфтани мара дидааст, а? Ба чашмам дидам, мегӯм, як одам ранги танхи каҷала буд, ҳамура хон ку, гарданаш рост шуд. Мардак, бурем ҳоз девола ку, давида мебурад, давида мефурад. Ба худо, ака, бура бихонад, ҳамин дасти ту соз нашава ку, ман номард. Бу қасам бихӯр. Дурӯғгӯра худо бизанад. Аммо як гапи муҳими дигар аст. Чӣ гап аст? Дар пеши бузичо ма гуфта наметавонам, ака. Чӣ гуфтӣ? Кани дур шавед, гум шавед. Ҳоло исто. Э, аҳмақ, гап зан, кани гӯй, ки чӣ будааст? Э, чулоқ, чӣ хеле гап задеси пешмада? Ту чуро гуфтӣ? Ака, ма вай духтара гуфтам, саросема нашав. Як рӯз ба панҷош инам хирӯи мара харош шуд, ака. Ака, як чи бугум? Ана чие, Домулозиёе ку.